Аллоҳ, машааллоҳ. Хуб ҳастед, тинҷи, дӯсто? Чӣ ҳол дорӣ? Қад чанд рӯз набудам. Коро чӣ хел наст, тинҷ? Сабра, майда майда сарма пас кунам. Сарма пас кунам. Хушрӯ шудам, ту не? Одам дошта бошам. Бародарои ман, чӣ хеле соде, тенҷе? Куя ҳаҷара ҳуҷуруш кунӣ. Коротон чӣ хел, бародарои тиллоӣ? Бачаҳо, алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Дар ковер агар ки чизера ки диде, шумо бидуне ки чие вай. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Соди, тинҷи? Алҳамдулилла, сабр, сабр. Алайкум салом. Агар ки чизера диде, як бародар яксаду чандта гӯспанди фурӯшӣ дорад, кадмет ки гӯшт мефурӯшаду пага ё пагаи дига ман съёмка шу мерам, иншоалло, баъд гӯшт бихаред. Гов, мол дорад, гов мефурӯшад. Э, чанда килои гӯшт оптом? О. Як касод як бақа дорад, мега 450, бигиреш килоша. Салом алейкум. Алейкум салом. Чо кари, соди, хайри, моҷи, чӣ ҳол дорӣ? Хӯроко хуб андӯштан? Шо ҳоз ҳамн хайри моҷиро медонем. Ҳоз як бояд як кӯмакш кунем. Ҳоҷи, ҳаҷара ҳуҷуруш чӣ боша? Ҳаҷара ҳуҷур як гапи кӯчагия. Бобоҷон, мӯи сар биромад. Бале, мӯи сар биромад, тамом, бачаҳо. Ҳа, салом алейкум. Алейкум салом ва раҳмати худо. Чӣ ҳол дори, бародарои қанди ман? Кало ба пеш, дигар кал наги. Бародаро, хоҳиш мекунам, дар рӯи экран ду бор бизанед, лайк чак я ҳад чак чак кунем. Салом алейкум. Алейкум салом. Ҳоҷи, чанд бор навистам, ответ. Дар чӣ будам, Ҷонибек? Ҷонибек, дар чӣ будам? Шаҳри Ярослав будам. Дина шав ба худо омадам, дина шав омадам, иншоалло. Масъалаи хита дидастем, масъалаи хита дидастодем. Оказывается, вы хороший человек. Ахиллес, бобоҷон, оказывается, ты хороший. Чанд сум мети, лайк монум? Саломат бошед. Намуне сайги, ам лайк намуне, сум наги. Акаҷон, бобоҷон, номерои Насима надори, нав навигарӣ? Номерои нав навигари Насима дорум. Ҳоҷи, причёска чӣ ном дорам? Причёска ҳозираша оли ҳичи. Ҳозир кафтарое ки камак хеле нав қулуқ қулуқ мешаванд ку, хеле чӣ мегӯянд? Чанд моҳае мешаванд. Хеле пашмак мебура, оли ҳам хеле яке оли баътарак оли бушо мебура, баъд причёска мешавад. Мӯи сар биромад, ай зиндагӣ довольный дига, ака. Алҳамдулилла, мӯи сар биромад, пока ай зиндагӣ довольный нестем. То чанде мӯи сар хушрӯ шудааст, ҳам проблема зиндагӣ бисёр шудааст. Ҳамин лайк чӣ мезаниш? Дар рӯи экран бор бизанед, лайк мешавад, лайк. Фолбокс, ака, бобоҷон, гӯш чанд сумай? Бародаро, пага 200 гӯспанд ё 300 гӯспанда реклама мекунам. Фаҳмидед? 200 ё 300 гӯспанда реклама мекунам. Живой вес ша 200 гуфт, 300 гуфт, намедунам. Ва ё гӯспандои амо барои гӯшт метия. Плюс ин як бақай фурӯшӣ дорад. Ман иншоалло ҳаракат мекунам ҳаминҷа. И дар худи шаҳри Смоленск, Смоленский область. Дар умр чанот. Саломат бошӣ, Умар ТВ. Саломат бош. Салом алейкум, ака бобоҷон. Алейкум салом. Ҳоҷи, ҳамон ватсапи ҷавоб те барои дору. Ватсап дар ки? Дар додар май, дар граница ватсап дар мусой? Дар граница ҳозир биё, иншоалло, ҷавоб мекия. Бобоҷон, номерои ватсап дорум намерай, насим метавонӣ парто? Ох, дар инҷа гуфта наметавонем. Бо чо карди, ака? Алҳамдулилло, ҳама соза, бародаро. Нигаҳ кунед, ҳозир ҳами як бозӣ гузаронданем, бозӣ ҳалол. Фақат дар рӯи экран, илтимос, ҳам ду бор лайк бизанед, фақат ба хотири худо, бародаро. Ду бор бизан, бача, ҳозир ман бозия мегум, як ҳаҷара ҳуҷурш кардем. Бисмилла. Оли нагӯшуне, оли лайк бисёр шава, одам бисёр дора ба. Скоро мумкин причёска ранги 22-11 мекунӣ? Не, не, ман 22-11 намекунам. Причёска хеле причёска ш менем ки необычный боша. Не, дига кали, бобоҷон, не, ака, илтимос, дига кал наге, илтимос, ҳамин бурмадем кали рӯз мубтие қали мекран. Не, бародаро, нигаҳ кун, бисёр назане, ҳам ду бор бизан, лайк меша, нем табиги дик дик бизан, тамом. Алейкум салом, акай Мирали, чӣ хеле соз шидӣ, тен шидӣ, брат? Аллоҳ хайртон тия. Скотовоз медонӣ, скотовозш чия, бародар? Скотовозш чӣ мешавад? Ҳайвонбун, яъне ки говмол бунӣ ки намедунам. Салом алейкум. Резкабод ба пеш, резкабод бугӯ. Эй кал, ягон скотовоз намедонӣ? Не, шер шеров намедонам. Бозӣ ҳаром, бозӣ ҳалол мегзаронем. Ҳамин бозиҳо ҳалол будан гирифтан, ҳаром шу кардан. Яъне ки ҳамин озмунҳо мегуфтанд, ё ки конкурси қориҳо буд. Ёдтон боша, акадмед, агар пеш конкурси қориҳо мегуфтанд. Ҳамин конкурса гирифтан, дар ини қимор гирифтан, задан, ҷазрабод кардан. Конкурси тари, конкурси хеле. Смоленский область, ай куҷой и гӯспандо? Ростиш, ҳамун қишлоқша гуфт, фуромӯш кардам гиҷошай. Ҳамун кали маъруф дар видеоҳош фақат парик монда гап мезана, ваям бигӣ барш ақи. Оё метарсанд, ҳамин укол пукол набошад, дар намеёбем. Касе ҳиҷома карда боша, чени ҳиҷомае, бародари азиз. Аллоҳу акбар. Ҳозир довольныем, довольный. Диловар ай Сарпхов, салом. Алейкум салом. Қурбон шаҳид ба пеш бугӯ, лайка мезанам. Қурбон шаҳид ба пеш. Бо чӣ? Э рӯҳот сиё, конкурс хеле ҳалола. Конкурси қориҳо мегуфтанд. Маънои конкурс ин худаш озмун мешавад, озмуни қориҳо мешавад. Ба забони урусӣ ҳамин конкурс мешавад, фаҳмидӣ? Руслан, оли мӯи сарам беҳтараш бигӯм. Руслан, хафа наша, бародарҷон. Руслан Ҳасанов, оли прическам хушрӯ шава, ба хонату мерам хостгорӣ. Майлиш, оли камакак прическам бурам, тиражда дорам. Хуб, чия? Фаҳмиди мақсада? Ай ҷон шагардам. Вай ҷавобша гирифт. Ана прическара бароям Руслана, Рислана бароям ёкесе. Якта дандон бимон. Оли дандонам соз мекунем. Мурод мага. Аллоҳ ҳидоят кунад. Мина телефон. Ромишин телефон та. Хуб. Пули коляку падарша зам зад. Ин мусифед зангӣ шида. Не, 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 зан намегирам. Ҳоҷӣ, бо дуо бош. Аллоҳ шифо тия, хайри моҷи ютуб дурубра. Худо шифо тия, хайри моҷи. Дар фикр ҳастем, бачаҳои азиз. Ҳамин ҳозир лайка бисёр мекунем. Мебахшину, зан мегин. Хуб. Ҷуръат нест ки дигар Эсим Шариф. Эсим Шариф кие? Эсим Шариф, худо ҳидоят шуд. Хуб, бародарҷон, ҳозир чӣ ном дошт? Хайри муҳоҷир, ҳозир мекунем. Хайри муҳоҷир. Хайри муҳоҷир. Хайри муҳоҷир, бародарҷони қанд. Аллоҳ хайртон тия. Аллоҳ хайртон тия, бародарои қанди ман, ҳозир сар мешава, ҳозир як лаҳза. Хуб. Иборам я бурдан намезанам. Акай бобоҷон, ягон кор нест, бирем кор кунем, бекорум, акая дастгир кин. Субҳон Сангов, бародарҷон, агар ки чӣ дошта бошӣ, бародари азиз, агар патенти Подмосква дошта бошӣ, ҳастай кор, бародар. Фақат патенти Подмосква ҳозир ман медонам, шуморо ба кор таъмин кунем, иншааллоҳ. Ҳоҷон, гап зан, гӯш дорам. Иншалло, бародаро, нигаҳ кунед, ҳозир сар мешава. Илтимос, дар рӯи ҳамин экран ду бор бизан лайка. Ӯ вақт баъд нагӯй, ки бача, чуа ман назадам. Фақат саволот баъд ӯ вақт додам, пушаймон наша. Баъд нагӯ, чӣ буд, истаро буд, барои чӣ буд, чуа ман дарак надоштам, бародаро. Ҳозир, ҳозир. Дори иштирок кунем конкурс? Не, мо конкурс надорем, мо ай конкурс безорем, бародаро. Хай, ҳамихел. Хуб, хуб, бародар. Акай Бобоҷон, номерои дастита бигин, майкутон дорам. Бародарон, ҳамин номерои корхона қатъи занг занед: 937 733 93 93. Ман ҳозир ҳамин эфира дар чӣ мепартом? Дар Телеграм мепартом. Телеграми ман Бобоҷон 88, 2600 подписчик дорам. Хуб. Бобоҷон ҳаст. Пага як видеои мошини мемонам, уҷа мепартом, ваям бибине, бародаро. Баъд як чи дига, бачаҳо: пага кадмет бой мере, бародар. Пага кадмет бой мере, илтимос, эҳтиёт кунед. Кадмет беҳуҷате наре. Масъалаи ҳамин чия, эҳтиёт кунед ҳама тарафа, масъалаи ҳамин раҳ рӯ, ҷанг ҷанҷол. Лабай, салом алейкум, акаҷон. Салом алейкум, ака, сози, хуби, саломатӣ? Чӣ гап, бародар, хуб ҳастӣ, тенҷӣ? Меша, шукр. Акай Бобоҷон, мегӯм, ҳамон склади акай Сабур кор бурам, ака. Агар ки патент дошта бошӣ, под Москва фақат, акаҷон. Ҳозир ойликша 4000 кардагиянд, плюс ин хурду хӯрок, яъне ки картишкаву пиёзу лабха, чизе ки барои овқоткунӣ, ошкунӣ ва хеле ҳама чиза метиҳанд. Хай, баъдам бринҷу макарон пакаронша худ мехаред худат. Мақсад, ҳамон номер занг задам, чанд номерш хомӯшай, номерш кор накардесай, баъд 02 02 ҳамрӯз кор накардаст. Манам чанд бор, чандта одам будам, бояд мебурдум. Ҳамрӯз я панҷшаш кас телефона набардошт, панҷшаш бародари документдор будан, набардошт. Тум хай, саҳари занг бизанем, бигирем, барам ту. Бародаро, яксе гап хабаре шиди, ӯ бовар накунед. Шумо уҷа, алҳамдулилла, ҷои кори нозанин ҳай, официально ҳай. Шуморо ойликтон дар картаи худтон мере, ай ҳамун бухгалтерия мегире. Уҷа суми хубай. Дар зимистони хунукӣ 120 000 кӣ метиҳад? Ҳеҷ ка. Не, ака, мақсад, мегӯм, боз ман патент дорум, патенти ман буд мешавад, мақсад, границара гузарам, баъд биём, мақсад, иҳо суми патента метиҳад ё ки кунам? Не, шумо патент кунед, биёе, чеки патента метиҳанд шумо. Чеки патента медонӣ чия? Ҳар моҳам. Ба ҳам хотир, бародар, чикор кунем? Раве кор кунӣ, обязательно раве кор кунӣ, брат. Ҳазор раҳмат, ака. Яъне ҷои кори нозанина. Саломат бошӣ, акаҷоно, саломат бошӣ, ако, худо хайртон тиҳад. Хуб, бародари азиз, ассалому алайкум як борига. Ҳо, ҳиҷома ҳастай, бародаро. Унам номраи ҳиҷома чанд, як визит камти. Ҳар нафаре ки ҳиҷомаи Бобоҷон 88 меояд, ба диққат гӯш кунед, илтимос. Ҳар нафаре ки ҳамин ҳиҷомаи ман меояд, ман ба хотири худо мегӯм, ҳамин чиза метавонед запись кунед, метавонед кадмет бо утари чикор кунед, чӣ мегӯянд, запись кунед, илтимос, ва ҳамин ҳаракат кунед ки нигаҳ кунед, бародарҷон. Тайнас ки омнаш фитобочка, душ, массаж, хулоса, ҳама ҳиҷома пиҷомаро мекунӣ, 2500 рубл месупорӣ, бародар, номи дар дафтар навишта мешавад. Инаи ҳиҷома номрои мо, инами скриншот ка занг бизан, скриншот ка занг бизан. Яъне ки ҷои мардонарам дорем, занонарам дорем. Кадмет ки мақсад дарди гаймарӣ дорӣ, яъне ки аз ҳамин ҷо зардову ҳам хеле дорем ки дар фақат нигаҳ кунед, як момента фуромӯш накунед, бародаро. Баъзе одамо мегӯянд, ки шумо гаймарита табобат мекунед, дигар сар дар намекунад. Як момента фуромӯш накунед: гаймарӣ, яъне ки ҳамун зардобе ки дар чӣ ҷамъ мешавад, зардобе дар сар ҷамъ мешавад, ки амая баъзе больницаҳо шикоф мекунанд, мереза, бо унҷа осеб мешавад. Ман ҳеҷ кара пас зада нестам, аммо ба воситаи доруи гиёҳӣ мегиранаш. Гаймарит, ҷинхунӣ, дуохунӣ, ҳиҷома, фитобочка, ҳамаш ҳаста. Ҳар касе ки мебиёяд, дафтар, инҷа дафтар дорем. Дар ҳам дафтар номаш ё ки фамилияш ва рақами телефонаш навишта мешавад. Иншаалло, ки очирадат биёя. Ҳамин рӯзе ки мақсад ба тарзи қуръакашӣ аз фоидаи Бобоҷон 88 як нафар ҳаҷи фарзӣ меравад, ҳаҷи умра не. Мо шашта ё панҷ кас ҳаҷи умра аз ҳисоби мо роҳӣ кардем, бисёр дидагии шумо. Ҳаҷи чӣ мекунад? Ҳаҷи фарзӣ. Илтимос, ҳамя фуромӯш накунед. Шумо нагед, мо 2500 рубл роҳӣ мекунем, номи моро бинавис. И қимор чӣ мегӯянд, тари қимору муқум лақам намекунам. Албатта, меё ҳиҷома мекунӣ, баъд чикор мекунӣ? Номи шуморо менависам. Гаймарит амиҷа, барои гаймарит тавбат омадӣ, номта менависам. Фаҳмида истода ё чӣ гуфта истодам? Ба ҳам хотир, илтимос, ҳамин чиза дарк кунӣ. Ман ҳавоӣ наменависам. Номрота парто барои кор, акаҷон. Номро хин, ҳамин номро занг бизане, бародаро, ин ҳамин номро, ин ҳамин 937 733 93 93 занг зане. Чӣ ҷон? Не, телефон там он бира. Телефон там тамом, агар ҷавоб шудӣ мардум. Хуб, бародаро. Тамом, тамом. Шумо ваъда кардагиш. Не, бародаро, ман ягон каса фаъл накардам, ягон каса фуреб накардам. Масъалаи мошин пошин, ман мошин ҳаррӯза мефурӯшам, як рӯз баъд, рӯз баъд мошин мефурӯшам. Аммо одами мошинхар худаш ақл накунад, бигира материал бира. Ва ягон чизе набуд, ки як кило орда роиш кунем ё ки намака битимаш ба ҷои шакар начишида бараш. Мошина худат ақл накунӣ, айби ки маза нест. Ай, бародаро, хуб, ки акай хушомадам, чита битем. Ҳам як ютуб мтия, телефони ютуб дорум, тия замон те ваъдаш кади он мардак. Ман ваъда кардагишум, ки ман тура барои зарарат кӯмак мекунам. Мешавад, тура ютуб дорам, тура ваъда кардам, ки ба ӯ мардаке, ки барои залалат кӯмак мекунам, аммо нагуфтам, ки ман айти қарз дорам. Ҳар кас, бобоҷон, бизро ё ки ютуб мешавад. Подожди, англиси делай, а англиси делай. Хуб, бародарои азиз, держи англиси усбе да ютуб набуду бигирам, бо нагирам, пагари хавр ма бикунам, шештаворо бачаи моро дар ютуб парафти. Хуб, это большие буква. Лу ҳози, бародарҷони азиз, дар чишмоту бимурам. Де де сур медам. Ҳози, ҳози, ҷони ширин, ҳози сар мешава, як лаҳза. Бале, ай, машааллоҳ, машааллоҳ, оҳоҳо, эй, ҷони ширине, боше, поиск делай, эй, ана ака, чиша бикун номошуна. Дар ютуб не? Дар ҳамон ютуб правильно задӣ. Не, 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 номи каналаш мебурам ҷа, инамҷо бояд. Муроз мага. Хуб, анамҷоро бин, бояд аз суратак дошта. Хуб, хуб, бародарҷон, брати, ки сар часпонӣ. Бародаро, мӯи сар серьёз на, шӯхиту накарда истодам. Ман шӯхиту накардаистам, бародари азиз. Не, не, нест. Ин мӯи сар ранги пахта не, оли мӯи сар меброя, бачо, мӯи сар меброя, ягон ташвишӣ накунед. Оли нав ай даҳ, ай 100% 10% бурмад, оли ғавс мешава, шурӯъ мешавам, красавчик мешава. Ягон ташвишӣ накунед, бародари азиз. Бача, хабка кадом бобоҷон ҳақорат мекунад, занаш бобоҷон. Э, не, бародар, ҳарчи наге, мунш худо ҳидоятшон кунад. Илтимос, ҳарчи наге, душном накунед. Амҷону мо каналош бояд мебуранд, не, не, туғри ё ҳар як аввалаш калоне, баъд бо дигаришам калоне, асалиш майда кубза якум навишта, ана туғри майдашко. Кор ҳаст, бародаро, кор бисёра, ягон ташвишӣ накунем масъалаи кор. Кор лав задай, кор лав задай, фақат патент доштан дар кор, бародаро. Хоҳиш мекунам, патент кунед, шерои худо. Инам ҷо бояд бурад сураташ. Ничего, телефон намерватам. Мурод. Пас гап зан. Бо чӣ гап, братан? Шерои худо, ҳама хуб. Ӯ салавҳара мондагим, шахсое ки гӯшт дар кортуна, гӯспанду гову намедуне айҷо харӣ, ман пага пага я видеоша мепартом. Ба ҳам хотир метуне ба дили пир, ба дили пир чӣ кор куне, бародаро, харид куне аз ҳамун бародар. Дар худи шаҳри Смоленскай қариб як 200 ё 300-та гуфт гӯспанд дора ё 200-та гуфт, баъд гов дора, биқо. Анам хел ба суратош бура. Неми? Сейчас не, фотография где? Без фото. Не, фру. Алҳамдулилло, созем, тинҷем, алҳамдулилло, бародаро. Ну, другое посмотрите. Это вот. Должен быть, должен быть. Вот смотрите здесь. Видишь? Хичари? Ина. Чӣ бихоҳ? Ча намебура? Ҳоҷӣ, созӣ, кофтаисти? Ҳо, як чиз ози нишон додани мардум, а просто як чиз нишон даистам, шумо дам мегирӣ. Агар ҳамҷа биёмач, ба ҳам хотир як чиз кофтаист. Чанд сум шид охи, ку бугӯ? Мӯи сарчаспонӣ гӯспандора, бародаро ҷони азиз, ҳозир намедунам, аммо медунам, ки живой вес ша фурӯхтаиста, 200 гуфт, 300 гуфт, фаҳмидаистодӣ? 200 гуфт ё 300? Не. Соз, тенҷ, бародаро, худованд хайртон тия. Ма ки як телефон такаҷон. Ман гуфтам, илтимос, якиш хабар кун. Бачаҳо, кадме чанд сум шуда? Бародаро, нигаҳ кунед, илтимос, кадме дурмадани дар через телеграм бидурои, суҳбат кунед, ягон саволо бошад. Бобоҷон, чо кади, сози? Алҳамдулилло, созем. Вақт дорӣ, бобоҷон? Бачаҳои Калхозобод мехоҳанд фарёд кунанд. Проблема нест, бародарҷон, ҷои даъват кардан ба қадри имкон мо рафтаистем, иншоалло, суҳбат мекунем ба қадри имкон. Хуб, бародар, чӣ хел бидуром? Нигаҳ кунед, ҳами телеграм, ҳами телеграм бидурои, ҷои поиск шайку бобоҷон 88 бизани, ин нест, бобоҷон 88 мезани, 2600 ё 2700 подписчик дорам. Даринш бидурои, ссылка и ҳами эфира дар ҳамн канал парфтагим, бидурои, суҳбат кунем. Не, сурати главный ш дар кора. Яка чӯ ҳақорат мекунанд? Касе ҳақорат мекунад, рӯзи қиёмат худаш ҷавоб метиҳад. Мо коре надорем ба ӯ ҳақорат кунам ва ё бетарбияанд. Значит, агар мардам бидуроям ҷа дарун чақчақ кунанд, не ки мутаассифона ӯ пас экран ҳақорат мекунад. Ӯ ҳақорат кунад, адабаш ҳам қай. Ака, бобоҷон, як хизмат буд, карда метавонед? Чӣ хизмат буд, Зоҳиршоҳ Кенҷаев? Охи, чӣ ба чум, охи чува, чӣ ба? Вай бародаро, ва ё дуранд, ва ё мард нестанд, ҳамин ҳақорат мекардаги, ҳақорат кардан. Як чиза бугӯям, ҷа бидура ютуб. Хуб, лала, не, не, ой, главный дигара. Ассалому алайкум, гӯш дорум, гӯш кардесим, ака. Салому алайкум, гап зан, ака. Бачаҳо, дур омада, илтимос, гап занед, хоҳиш мекунам. Хуб, айби мардум ҳақорат намекунад, ҳамаш. Салому алайкум. Алайкум салом, бародарҷон, хуб ҳастед? Шукр, алҳамдулиллоҳ, акаҷон, хуб ҳастӣ? Вай, аму окошко, агар дар Сахарова боша, дар Сахарова боша, окошко мере, амуҷо паспортша нишон медиҳӣ. Ва ё сразу офиса занг мезананд, аи гап нишон медиҳ, шуморо ҷавоб мегӯянд, ки 10 рӯз, 15 рӯз, як моҳ баъд ҷавоб мегӯянд, иншоалло. Ва ё унҷа гап намезананд, барои ки, акаҷон, айбте бо ҳам тоҷикӣ худ мо метарсам. Яъне бисёр пасави кардам. Аввал роиш куна, баъд 10 000 бигӯ, 10 000, 13 000 метиҳем, ту аввал роиш кун, бигӯ. Хуб, акаҷон, худо хайр кунад. Салому алайкум. Сад бор салом додум. Бародаро, калмета салом та алейк нагуфтем, бахши зиёд. Алейкту салом ва раҳмати худо. Успеть накардастам ҳамаша хонум. Ба хотири худо бубахшед. Бародаро, дуруст фаҳмед, успеть намекунам, ба худо. Эй ҷон, шува гардуни. Заки. Хуб, бишинем, суҳбат кунем, о? То понятно нашавад. Бобоҷон, умр умра чанд сумай? Ҳоҷи ҳаҷи умра, бародарон, рӯзи ахири мо ҳозир дорем 1200 доллар, 1400 доллар. Лабай, салому алейкум, ака. Салому алайкум. Сози тинҷӣ? Алейкум салом. Хуби, ака, тинҷи, нозӣ. Чага? Аллоҳ хайрат. Медонӣ, дар интернетӣ? Зинда бошӣ. Паноҳ Худо яке. Мақсад дин як аз дурма дар интернет гап зад, нафаҳмида бечора, худаш ба ватсап гап задастам, хуча дар интернет де соҳибош чум чи гуфтиян, занг зад, баъд видеоша махам кардем, чтобы в курсе боше бачаҳо. Иҷа ки дурмаде и запись экран мешавад, места дар ҳаёт бо да бало назанем, ака бобоҷон, удалить ки имконияти удалить ки намеша, имконияти удалить ки намеша. Бародаро, нигаҳ кадмет ки медроe, ҳами Телеграм доред, дар Ютуб не, дар Телеграм будро, ҳамҷа поиск Бобоҷон 88 бизан, 2600 подписчик муҷа, бисёр Бобоҷон ҳам яташ 2600, ҳамаи манам будро, эфира ссылка ша партагим, дам ссылка бизан, ман иҷа қабулту мекунам. Ака, рубла намехезони? Оли ку Путина занг занам. Ака, нишон ҳаму апаву хоҳари тоҷик гапу чап шид, роста ҳами? Не, не, дурӯға. Сабирзода Азам, акай Бобоҷон, красавчик шиди. Бале, Абдуҷаббори Абдусатор, саломат бошед. Мӯи сар мебуря, иншаалло. Ҳамин зури зур 2 моҳи дига сабр кунӣ, 2 моҳи дига сабр кунӣ, иншаалло. Рустам қатид нест. Рустам кияй? Ин нура чо мекунӣ, худо ҳидоят. Хуб, 63 подписчик кад меомад. Чанд сум мекунӣ? Да сад ҳозираша ина полный кал бошӣ, да 100 000, красавчик. Салому алейкум. Я алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Акай Бобоҷон. Хуби, бародар, тенҷаки, назаки? Саломатӣ, акот хубам, фарзандам аз тарафа хуб аст. Алҳамдулиллоҳ, хуб аст, ака, тенҷи, нази, алло баракатун тиҳад. Алҳамдулиллоҳ, гуфтем як салому алейкум кунем. Саломат бошед, бародарҷон, саломат бошед. Аҳвол пурситон кунем, гуфтем. Алло хайртон тиҳад, акаҷон, саломат бошед, акаҷон. Раҳмат, ака, ташаккур. Кору буракотон хубан охи? Бачаҳо ҳиҷомаем, алҳамдулиллоҳ, шудем дар ҳамин ҷои кор. Э, беҳтарин, алло барори кор мурза, ака. Раҳмат худо, бародарикон, саломат бош, ака. Беҳтарин, беҳтарин бародар, худатам ниё бобои вай ки бобои лангарирам ниё хантунам. Зани алҳамдулиллоҳ, бобои лангарӣ дар хизмате ҳозир буда. Э, раҳмат, раҳмат ба падар модартон. Ҳамин гуфти гапо ки ҳам хеле Куҷое мерафте ку? Тамом, худо хайрат я, бародарҷон. Э, акай Бобоҷон, ами як хона доштам, гуфтам амро намешид як рекламаш мекардӣ, охи ҳам гуфти гапо ки ҳам дар савдо дар Татаристон да. Навдам, Татаристон будам. Чӣ куна кас съёмка ш ка, илтимос, нигаҳ кун, ҳамин телефона ё навзам та рост гап заеси, ҳамин телефона телефон. Ҳамин телефона ӯ синиги ҳамун хона мегардони, и хел не, и хел баровар меқапиш, ҳамин кӯча ту сар мени. Салом алейкум, бачаҳо, ин ака Бобоҷон, кӯчаи мо, кӯчаму дарвозаму медро, ина участкам, ёки агар этаж боша, сексия боша, ина мисол подъездму ҳамин хел мебурой даронша, ина якум хона, дуюм хона, ванна, туалет, ҳамаша нишон метиҳем. Як минут, 2 минут мепартоиш, рақамота мепартоем, мегирем, дар экран мепартом, иншаалло. Ихе намешавад, акай Бобоҷон, ай берун, масалан, як суратш бигирам, даруни хонаро полный худ, масалан, видео кунам, барое Барои ки чӣ ман агар мегӯям, ман ҳамин деҳқонӣ нишон буд, ки ай мардум бифаҳма. Ай берун ӯ рӯз мо ята даруна съёмка кардем, нишон додем, ҳамин дарунша суратоша даҷа партофтан. Баъде мераванд, на як ҳамсоя дора, на як кӯча дора, на як ҷо дора. Мақсад мардума саргарм. Мисол мегӯем, дар ина Астрахан ё ки, мисол гап, исти мерем дар Подмосква, дар Звенигород, дар ягон ҷои дига шай, мардак ҳамиҷа даруна мебина, красавчик, медрояд даруни уҷа, работ ҳама. Чтобы ҳамин мардум деҳқонӣ нишон диҳ, обычный шарт нест монтаж шантаж кунем, ҳамин кӯчаки деҳқонӣ съёмка кунам, дар болош қагам мезанам, мепартомаш. Бародар, ҳамин мардак мебина, одами ақл мега, ҳамин як бор бинаш, мефаҳма, о, кӯча дошта, ина свет дошта, об дошта, газ дошта, ҳамаша мебина, иншоалло. Ҳамин чиз ҳақиқатша бугу, партош, ака, ҳамин чӣ боша, иншоалло, мешавад. Акай Бобоҷон, бовар ки, хонум 100% ани хе бигема, ака, просто гуфтам, видео дуру дароз нашавад. Боз Так. Ҳамҷа эфир мефурӯшем. Не, хонаҳо, шукри Парвардигор, 100% ани Ина хе бачаҳо ҳамаш хонаҳо бигем. Бачаҳои хонахар, Самир, номроша бинавис, номро та бугу, ҳозир ами эфир закрепить кунем. Самир, номроро бинавис, бародар. Номром Номро. 999. 999. Машалло, акаҷон, саросима наша, нигаҳ кун. Ҳозир и да сексия ё ки заминӣ? Не, сексия, сеюм этаж. Кадом шаҳрӣ? Тарафҳои Нижнекаместа. И ай Москва чанд қадр, ман намефаҳмам. Тарафҳои Казан шиндагӣ бошам, бачаҳо медонанд Казан. Казан. Тарафҳои намедонам. набер через набережный. Бале, бале, через набережный рафта будем, худ Уфа рафта будем. Хонаҳо чанд этажан? Хонаҳо нӯҳ этажан. Этажа да сеюм, 100%. Нигаҳ ки, номерта бугу аввал, биё, гап зиёд намезанем, номрора бугу айсар. +7 900 чанд? 999. 999. 993. 993. 93 14. 93 14. Се та нӯ, 993 бо 93. 93 14, ҳамаш нӯ нӯ буда. Бародар, ки Самирҷон, бинавис. Бачаҳо, хонаи фурӯшӣ кадме, ай шаҳри Татаристони, ина чанд сумаш мегӯя, ака? Агар ам миллати худам бугем, я мусулмони худмо боша, арзунак мефурӯшмаш. Ам чортанда, агар наличный бигӯяд, наличный ам да чорта метумаш. Бо шумо қарза метиҳед? Яка мегум, ватан брам. Балконаш ҳамаш общежития, ака Бобоҷон, ҳамаш қоидавия. Як, акаҷон, ҳозир ҳами даҳани дара дра, илтимос, саросима наша, ҳам телефона бигӣ, ҳами даҳани дара дра, ҳами даҳани дар медрой ку, айдарни подъезд бидро, остак, туалет, якум комната, дуюм комната нишон бидиҳам. Хел, бародаро, ина бародаро, кадмет ки хонахар, ин ҳозир нишон метиҳа, хонаро тамошо кунед. Илтимос, дар рӯи экран ду борак бизане, бахил нашед. Ҳам телефон, ин ҳами телефон ҳозир ин Бобоҷона тамошо доре, ҳами ду бор бизан, бача, ду бор бизан, ҳами хел лайк мешава. Мардум бисёртам хонаи бародара фурӯшем, ин ҳами хонаи бародара фурӯшем, ҳам як хайри калон менем. Ягон занаки ниёзманде, модарай, бародарам ҷаброи хайриш мекунем. Ҳами хонаро савдо кунем, биё. Ин ҳами хай баняма, баняма, ҳамаш ремонт 100%, ака Бобоҷон. Машаалло, хонаҳои беҳтарин бидиҳан, намехариш? Иш кухня, и хайна тавақ, ҳами чизе ки дора, акай Бобоҷон, ҳама чиша мемонам, ягон чиша намегирам, ба ғайр аз ҳамин пӯшокҳои худам, ҳамин тавақ, чизе бигӯ. Бобоҷа, гуфти гапҳо ки шкафам при посудаи ман казаки, чизе бигӯ. Агар дар 4 миллион бихара, посударо подаркаш менеё. О, мегум ку, ягон чиша намегирам, акай Бобоҷон. Бачаҳо, хонаи тиёр медурод, просто зиндагӣ мекунӣ. Ин дар метрои проходной. Чанд комната? Духонагай. Дихонага ина, бачаҳои нозанин, ина хонаи нозанин. Бачаҳо, ҳамиҷа 500 нафарем. Аз барои Худо, ба хотири ҳамин бародар ду бор дар рӯи экран бизан, лайк мешавад. Ҳозир бисёртар шава. Ҳозир ҳамиҷа ягон кас аз шаҳри Татаристон, бачаҳои Татаристон, Казан, хонаи чи фурӯши арзон. Акай Бобоҷон, бой қаламфиршам немемонам, ин қаламфира. Қаламфирта қоқ кардӣ. Не, қоқ нест, просто ҳами хеда чӣ нишон додаиса. Ҳо, хонаро нишон медиҳӣ? Хона инами ҳамаш курпаву курпача, ҳамаш бигем тоҷики. Мега одам агар ки гражданство надошта боша, бихараш, чӣ хела порив мекунад? Эй, амиҷа ами чанд касам гирифтаги хонаро, ака, оформить мекунад. Бародаро, инама бачаҳои дорум дар сини Смоленск, бародаро бисёран ба патент дорам, хунав дар дорам, проблема неста. Хонаи фурӯшӣ, бародаро, дар поёни рақамош навиштагианд: 5 9 393 14. Ина дидею. Инҷа ҳамаш курпаву курпа. Чо камера безеб нишон даста? Хай, спальни ма ҷои бигем. Чиз кари, ҷои шаҷи қиди, бародар, тари шид. Соли нав муборак шид. Ӯ чёрно-белый ш кари. Буро, айсар бидро, буро полни, бо айсар бидро. Бародари азиз, кадмет ки ина рақами хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Казан мондагиай. Кадмет ки ҳасти, бидро, ина бачаҳо хати бародар чақчақ кунӣ. Тарафи Казан, Татаристон, хонаи фурӯшӣ чорташ мега, бо хатиш чақчақ мекунӣ. 4 миллион гуфта истодаиш, бо чақчақ мекунад. Тарафи Казан, Татаристон меган. Кадми Татаристон шаҳрҳои исломиян, шаҳрҳои мусулмониян, унҷа масҷидҳо, азон мекунанд. Ман худам рафтагим у шаҳрҳо. И тараф бачаҳо ҳам Татаристон ҳам ҷо медонанд. Дихонага 4 миллион мега, бо чақчақ мешавад, бародар. Бо мере мебинӣ, че хонаҳои нӯҳ этажа дар сеюм этаж будай. Фаромӯш кардам пурсам, лифт дора, надора. Унам деҳқонӣ нишонаш дод. Майдача я нумои мемонам, майдача, калунча. Биё, бачаҳои азиз, я ҳаракат кунӣ, я ҳаҷара ҳуҷур кунӣ. Номрои ҳиҷома ина, бародаро, ина: 937 733 93 93. Мӯи сарма меге, ина. Ю ака, сози нази, тенҷи, корако хубанд, Худо. Хуб, бача, салом алейкум. Алейкум салом, бародаро. Бахшиш зиёд, ки бачаҳо эфир часпид, бо айсар накушодумаш. Бародар Бобоҷон 88. Лаба, Идрис, Идрис, майдача бадам чо кунам, калоншам қалафор бихӯд. Чор кинат нест, чор қимат нест. Охе, мардак, ҳами як хунага, дихунага дар ҳамиҷа 13-14 миллион дар Москва. Чанд сум мӯйсар часп мега? Пол никал боши, 140 000. Айну ман гап зани, 100 000 дози. Ака Боҷон, корхонаи Сабур кор кардааст? Бале, ҳашт кас бекорем. Агар чи патенти Подмосква дошта боше, бре, 120 000 ойлика ёзи. Чанд квартира? Ду комнатага. Шукри, клон мешавӣ. Ҳар шав замиста мекунем, намеш нафаҳмем. Бародар Бобоҷон 88, ҷавоб те. Рустамҷон, бахши зиёд, эфир часпида буд, нав кушода шида. Яла, айсал навис, хоҳиш мекунам. Нӯҳум этаж лифт дора? Дар сеюм этаж, аммо лифт дошт, надошт, фуромӯш кардам пурсамаш. Ҳамҷа чизе буд, қатъиян бачаҳо чақчақ кардам дар пеш. Бародар, ҳамҷа боши, як борига дуро кадме чақчақ кардани. Бародари азиз, чикор кунӣ? Дар ҳами телеграми Бобоҷон 88 бизане, мебуроя. Рост будуре, чақчақ мекунем. Ина кадме будрум, Азамҷон, кадме аст номрои мӯи сара парто. Ҳами мӯи сара бибире, дар ҳамуҷа ман оғузмед навиштагиам, чанд видео будуро, ҳамҷа занг бизане. Дора, дора лифт. Лабай, лабай, дора гуфтаиса лифт. Лабай, салом алейкум, акаҷон. Акай Бобоҷон, ассалому алайкум. Алейкум салом. Хуб аст, ака, тенҷи? Сози, акай Бобоҷон, саломатиёт хуб? Шукр, ака, хуб аст, тенҷи, назе? Саломат бошед, акаҷон. Иншоалло, хизмати шумо буда растагиам, шуморо мақсад фаромӯш намекунед. Акай Бобоҷон, ҳамун номерои Насим дар корай. Нав навигарӣ. Фаҳмидем, нав навигарӣ дар чия? Вай ака, дар ҳами ватсапи корхона, ин ҳами ватсапи корхона мо 93 93 медонӣ, акаҷон. Ҳами аз занг бизанӣ, просто бинавис, ки номрои Насима парто, Насими блогер, ан хел бинавис. Ба ман иншоаллоҳ мепартом. Додарам мегира, ба мегум, чӣ мекунам, роид мекунам, ака, хуб? Шид, майли, хуб, саломат бошед, акаҷон. Ман номротона дар инҷа гуфта наметунам, барои бисёр занг мезанам. Хуб, ака? Ватсапта дорам, акай Бобоҷон. Тамом, агарам бинавис номрои Насим дар ко, ҳеҷ чизи зиёдӣ нанавис, номрои Насим, ахи мепартом. Саломат бошем, барори кор, ака, худо нигаҳбон, Тоҷиҷон. Хуб, худованд ҳидоят. Майли, акаҷон, саломат бошед, акаҷони ман, алло хайр. Қимат бад мегард. Рязанда 2672 квадрат. Охи, шаҳри Татаристон мега қимат, қимат нест. Ӯ шаҳри Татаристон шаҳри исломия, шаҳри мусалмония. Яъне чи, дар чи дар назар дорам, ки масҷидҳош ободан, азон мекунанд. Уҷа ҳамаш татароанд. Татаро ки бошанд, худтон бифаҳме, уҷа яъне ки бо ё коршу камтар чи аст, хубтар аст. Оиди ислом беҳад сахт дружный анд. Чанд моҳ ҳарчи нанависе, бародаро, ҳарчи нанависе, хоҳиш мекунам. Э, ҳами хоҳар, ҳамҷа чӣ бидӣ, майдача бидӣ, пайдача бидӣ, гум ша, ҳамҷа ҳарчи нанавис. Пага мера, бачаҳо, кадмет пага бой мере. Илтимос, хоҳиш мекунам, бой кадмет мере, ҷанг дар назар дорам. Илтимос, ҳурмати иззати мусалмони тоҷика фуромӯш накунӣ, беодобӣ накунӣ, яъне ки кадмет беҳуҷҷате наре. Илтимос, ки вазъият ноором аст барои шахсҳои беҳуҷҷат. Э, бача, хушрӯ шудест. Ҳоле хушрӯ мешавам, сабр кунед, 2 моҳ дига сабр кунед. Бобоҷон, нагуфтӣ гӯспанд бо чӣ гуфтаст? Бобоҷон, 73. Чира ки бо насиҳат карда? Ма дар инҷа чақчақ дорам, насиҳат чӣ дорам? Хан, ба насиҳатам барзаго. Успеть накардастам. Фарид Шаров чи, Фарух Шоров, айсар навис, хоҳиш мекунам. Коро хубанд, алҳамдулилла. Салом алейкум. Алейкум салом, бародар, бахшид. Номрото парто, брат. Бародаро, им номрои 93 93 занг бизанед, ҳиҷома 937 733 93 93. Ҳиҷомаи бобоҷон 88 2500 рубла. Фитобочка, душ, массаж, се намуд массаж дорад, сараш банкоаш айхмо ҳиҷома. Бо номат ва номрота менависем, иншаалло. Номат ғалтид, аз ҳисоби корхонаи мо куҷо мерай? Ҳаҷи фарзӣ, иншаалло. Биёй, кадет биге ки биё дам карта 2500 партом, нома бинавис, намекунам. Ин қимор мешавад, дуруст нест. Фақат шахсе карда мешавад, ки ҳиҷома мекунад. Ассалому алайкум, бобоҷон, номри бародар, ман ҳозир гуфтам, 93 93 занг занем. Номрото парто, брат, ҳозир гуфтаи содам. Субҳаналлоҳ. Бародар, аз барои Аллоҳ дашном накунед, Аллоҳ ҳидоят мекунад. Не, тоқӣ дорам, бетоқӣ намегардам. Ман даврае ки мӯи сар доштам, тоқӣ доштам. И тоқия просто дӯст медорам. Бо ина кал шидам, тоқӣ доштам, ина бо мӯҳ буровардам, бо тоқӣ дорам. Просто ҳозир укол кардагӣ, мегам, бисёр бояд кушода беста дар сар. Укол кардагим, ҳамаш 2500 рубл, ҳамаш номат навишта боша. Э, мардак, агар ки номат биғалта дар 2500 рубл, бародар, медунӣ, хонаи худо ҳаҷи умра не, ҳаҷи фарзӣ мерай, худат мерай, падартаро мени, модартаро мени, ай Тоҷикистон, айҷа худ медунӣ, ки ҳаҷи фарзӣ 4-5 ҳазор долларай дар Москва, дар Тоҷикистон боша шаш ҳафта ё намедонам чанд қадарай. Ин мӯи сар чанд сум коридӣ? Мӯи сар, бародарои азиз, ман бепул коридам, барое ки рекламашо мекунам, аммо барое ки мақсад шахсое мераванд, клиентҳо аз номи бобоҷон гап зананд. Дар шаҳри Санкт Петербург полный кал боши, 100 000. Агар и қаки сар боша, бас сар мешавад нархи наво боша. Хулоса, ай 70 000 то 140 000, аммо уҷа 100 000 мекунанд. Ай ҷа номи бобоҷон гап занед дар Москва, дар Уфа, дар Казан, дар Дубай, дар Узбекистон, аз номи бобоҷон 120 000. И барои полный калоа. Нависохам ҷиномруна ки бача модератора кият медам ҷе. Это фақат дар фоидаи худат гап мезанӣ. Охай, ҳозир иси гап заси, мега насиҳат дорӣ, дар бизнесим гап зани, мега бизнеста нақл дорӣ. Худма бикушам дене, шумо чӣ ту бугум? Мо дар адел, Аллоҳ мушкилито осон кунад. Бародаро, ҳуҷҷат кунед, хоҳиш мекунам. Кадмет бедакумӣ то ҳозир агашти, ҳозир имконияти шанс ҳастай. Илтимос, бире амҷа, границара биёрам, граница биёр. Илтимос, граница бире, ки номро 93 93 мана бинавис, ки хайри муҳоҷир. Илтимос, ам 93 93 амҷа бинавис, қати адресо, Краснодар, 66 корпус. Бародаро, хоҳиш мекунам. Амна намеям, модератор нест иҷа. Агар мебудим, мемад. Ю ю ку аввал иҷа мефаҳмам, ки модератор дунам. Ю ю ю се чорта бинавис. Охо, номер хати, номер хати. Бародарои азиз, бародар азиз, бародар Файзали эр, нафаҳмидам. Як бор: 937 733 93 93. Краснодарский 66, корпус 2, рӯбарӯи бозорем. Ай метро бурмадӣ, выход и 6 мебурои, рост ба пеши моро меои, бачаҳо. Ака бобоҷон, ту ширинар бошӣ, саломат бошӣ. Алейкум салом, бародаро. Камди салом та успеть накардам, бахши, зиёд успеть накардаистам, бародаро. Кадмет граница рафтани, ина граница а 936 228 05 00 ёки 980 168 56 56. Ин ҳами рақамҳо қати занг бизанед, бире граница. Ман барои реклама нагуфтаистам. Ба любой граница, ба любой бачаҳое ки боварӣ доранд ё ки блогерии боварӣ дори, рекламашон мекунанд, раве граница, ҳуҷҷат куне, бачаҳо. Рӯз вазмин шидааст, оҳиста оҳиста сахт шидааст. Илтимос, ҳуҷҷат куне, беҳуҷҷат нагарде, бародаро, хоҳиш мекунам. Машаалло, Самир, машаалло, бародар. Ин ҳами рақамҳои мо, бародаро, ин ҳами 93 93. Самир нависаеш, илтимос, ҳам адреси мо бинависе: 937 733 93 93. Ака, кор нестай, патент дорум, Москва бекорум. Ки Раҳматулло, агар ки кор патентет под Москва боша, дарав пагаи ба ҳами корхонаи мана биё, бигирам, барам дар кор таъминет кунам. Яъне под Москва боша, Москвара ман кор намедонам. Яъне бачаҳо бисёр кор меган, ростиш дар маблағш ҷое ки боварӣ надорам, ки ҳамаи маблағ наметия ё шояд бития, ман наметунам. Чикор мекунам, реклама карда наметунам. Мӯи сар ай киҷо мегирен, пересадка мекунанд? Мӯи сар ай тараф паси сар, ин ай пишти сар. Баъзеҳо мегӯянд ай тай каш, ай пеш ё ки ай кун, мебахши, аю намешавад, дурӯға. Яъне яхеш барои чӣ мегӯянд, мазоқкунӣ. Ҳами ҳиҷом ки хайри муҳоҷир ҳиҷома навис, метро Люблиноша навис, бас шай, метро Люблино адрес ҳиҷом бобоҷонша бигев. Дар Москва ҳозир 20 000 да студентский билет рост менанд, ҳамин оригинал. Бародаро, хоҳиш мекунам, ман бачаҳое ки студентский билети муқом лақа мекунанд кор надорам. Студентҳое ки дар ҳақиқатан дар ҳамун мединститут, институтҳо мехонанд, студентский билет мегиранд, машаалло. Хоҳиш мекунам, Амрдин навишта ки ҳамин студентский билет яксола исусу, илтимос, ҳамё ғайриқонунӣ ҳастанд. Ман пас заданӣ нестам, рекламакун шам, студентский билет кун шам, аммо ҳамин чиз ғайриқонунӣ ай. Барои чӣ ман реклама намекунам? Хиёли мана пешниҳод накардианд, ман бахил нестам, аммо ҳамин студентский билет ғайриқонунӣ ҳастай, бародаро. Яъне ки ҳамун рекламакунш ҳам ғайриқонунӣ мекуна, яъне ҳамун чӣ мекуна, ҳамун ҷое ки мекунанд, ман коршу надорам. Просто ин мардак навис, ман ҷавоб гуфтаистам. Илтимос, эҳтиёт бошед ҳамин масъалаи студентский ра. Ай чӣ ина Самир навис, бародар, ҳамҷа Самир навис. Худо хайр тия, Самирҷон, бародар. Муллои бобоҷон, не, ман мулло нестам, ман вообще мулло пуло нестам. Ман 12 13 сура медонам, намозомо мехонам, алҳамдулилла, ба ҳеҷ ка кор надорам. Регистрация фаршивикян, як рекламаш кун. Регистрация кунои фаршия ман намекунам, ман як каса реклама мекунам, яъне мекардам, дурусттараш Эҳромиддин мегуфтанд, айхиди чи аст, тарафи виднояй. Ҳозир ҳамин вай 100 одам дар кор шид, мега бобоҷон реклама 100 тара мегирад, тамом, дига намекунад, боре ки ҳамон қадар аст. Хуб, вай чӣ бихӯра ки калон шава? Саломат бошед, бародаро. Хоҳиш мекунам, биёе ҳиҷома, ба дили пур номтон навишта мешавад. Рӯзе нашавад ки баъд иншоалло одамо биёянд, пур шаванд, қуръакашӣ кунем ба бигӯй: кош мерафтам, ҳиҷома мекардам. Биёед. Мӯи сар сафед, бобоҷон, ман дар СВОм, ин ика нос посылка кун. Шахсе дар СВОи носат посылка кунам, бародар. Астағфируллоҳ. Списка и бидагӣ боша, граница гуфта гузашта омадан метавонад. Гулғунча навиштагӣ, хоҳарҷон, кадме дар списка боша, ман ҳамунҷа бибинед. Дар ҳамин каналам як Шӯҳрат юрист мондагиам. Ӯ Шӯҳрати кӣ мега, ӯ Аюби бадбахт мега, ӯ Шӯҳрат не, як Шӯҳрата ман худам кабинетш рафтам, шиштам, қадиш барнома кардам, се барнома. Ҳам Шӯҳрата бинависа, иншоалло дар ҳамин масъала кӯмактон мекунад Шӯҳрати юрист. Рекламашон кадми регистрация фаршиви карай, бачаҳо, эҳтиёт бошай. Ваё ами пересадка як туғри чӣ. Я туғри мекардӣ 100 та ами Москва дар 100 та намешава, бародаро, дар 100 та намешава, дар 100 та тамоман дар Москва имконият надорам мӯи сари калаполин часпондан. Яъне шумо бире, шояд шуморо дар 80 та кунанд, дар 90 та кунанд, вобаста ба ҳамун кали сартонай ва шарт нест, ки именно 150 та биган. Шумо аввал бире ё ки сурат бигири, консултатсия бигири, чанд сумаш меган. Яка дар пушти саруш мӯи сар надошта боша, айриш не, бародаро, нигаҳ кунед, ҳамин тарафи паси сар я донорский зона мегӯянд, ҷое ки аяк реша се-чор мӯҳ мебурояд. Ина бибине, ҳамин паси сар мина ду-се бор шуд чиндан, бо ҳамҷа бурмада истода. Айриш гирифта да иҷа намешава, ай тай каш иҷо дуруғани гапо, фақат аз паси сар мешавад, тамом. Агар паси сарат мӯҳ надошта боша, а ягон ҷо гирифта наметавонад. Агар қошот рехта бошанд, ба сабаби ягон беморӣ риш рехта боша, аз ҳамин ҷоҳо мегиранд, дар ҳамон ҷо восстановить мекунанд. Айман 140 000 мешид. Мисол мегӯям, ҳозир 100 000 аксия калон рафтааста, ӯ вақт 140 000 мешид. Акай Бобоҷон, права гирида шинос доре? Не, не, бародарҷон, и правагирӣ, паспортгирӣ ё яъне ки як чӣ мегӯянд, ӯҳдадорӣ калона ба чӣ мегирад. Агар ки натунӣ, магарам ҷавоб дида он мардак. Ҳам масъала эҳтиёт боша. Бобоҷон, асура брат, ту одамӣ, яъне пул қатӣ чӣ ба намегӯӣ тогда Рамазон, ки ҳамин студентский билет дурӯғ ҳамин қад надора, рекламашу накунад. Нигаҳ кунед, ҳамун шахсое ки студентский билет мекунанд, ба какой-то способ дар базаи данные институтҳо медуроранд. Чиёра ба какой-то способ ба ҳамун базаи данные институтҳо воридшон мекунанд, аммо студент бояд дар ҳамун институт бихона, мефаҳме? Ҳамун студент дар медколлеҷ, дар пединститутай, дар ҳамун ягон чӣ мегӯянд, дар ҳамун ҳолатҳо бояд бихонанд. Аммо мутаассифона мекунад студентский билета, гашта истода, дар стройка кор дора ё дар ягон ҷо гулять карда ё такси зада истода. Баъде меқапанд, ту ӯ вақт проблема мешава, фаҳмиди? Яъне инҷа ғайриқонунӣ мешава. Вақте тура меқапанд, занг мезананд ба ҳамун донишгоҳе ки, мисол мегӯем, донишгоҳи миллии ягон Россияра, ҳамин инсон қар чӣ бегай, туй чӣ бегай, муҳим нестай, бобоҷонай, ҳамин одам дар ҳамун ҷои шумо мехона, мега не, хеле вуҷуд надора, фаҳмида истоде? Ина ин ҳолат баъд проблема ту мешава. Вақтам ҷавобгарӣ мекашанд, рекламакунтам дар ҷавобгарӣ мекашанд ва он ҳамун чира, ҳамун Усмона чӣ кор карда буданд, худтон бояд ёд боше. Кучи ба ҷавоб намети, успеть накарастам, Идрис, Идрис, ба худо успеть накарастам. Бобоҷон, ҳам шаҳр сози, тенҷи. Убайдулло, алҳамдулилло. Ту чида да фақат ҳаҷа ҳиҷомати, ту чида фақат ҳаҷа ҳиҷомара реклама мекунӣ? Намешавад дар мазуд ватан дӯстӣ гап занӣ. Ман як гап гумуда, ҳамин савол ин бародар кардаме буд дар масъалаи ватандӯстӣ. Мегӯй, миннат накунам, алҳамдулилло, ватандӯстем, хизмате мо кардаистем ё мекунем, хиёл мекунем, 1%-ша лично ҳамин кадмеи худат намекунем. Ватандӯстӣ шарт нест ҳар рӯз дар ними экран буҷоғӣ буҷоғӣ. Ака боҷон, занаки илтимос бачам мактаб. Лабай, салому алейкум, акаҷон. Ягон ужас чи нафаҳмидест. Алло, торики, акаҷон, бахшиш. Ака, салому алейкум. Алло, ақаллан як бор биханд, дандунота бинем. Алло, акаҷон, бахти сафедат я бародар, кадом қаври занг зесаб, торик буд. Чӣ ба бобош пушти сару соз набуромадааст? Пушти сара ӯ рӯз ман пас карда будам, яъне пас карда будам. Чӣ ба бобош пушти сар ҷо боф мардума мере, акаҷон? Чӣ бой? Бале, бои Фаридун мо мерем, бародар, мо ҳамчун журналист ҳамунҷоем. Мӯи сар баланд мешавад? Бале, бародар, мӯи сар баланд мешавад, красавчик мешавад, ташвиш нашед. Чӣ ба пишти сар соз? Э, машоалло. Чӣ ба бобош пушти? Э, ҳозир ҷавоб кунам. Регистрация фарши кадай, як рекламаш кун. Биё, бародар, ҳамин проблема дорӣ, фандат кара, бигин, ҳамҷа пеши ман биё, ҳамҷа иншоалло рекламаш мекунам. Акай Бобоҷон, илтимос, ҷавоб диҳен. Чӣ? Ман занаки ғарибам, барои бачам дар кор мактабхона. Модарҷон, саҳарӣ соатҳои 12-1 ба ҳамин рақамҳои 93 93 мо занг зан, бугӯ, ки ман шаб дар эфир нависта будам, барои бачама мактаб туғрӣ кардем. Ман иншоалло шуморо кӯмак мекунам. То ними ман хизмат накарда, Аллоҳ баракатат я. Ҳар касе барои ватан хизмат кунад, Аллоҳ баракаташ кунад. Ягон каса ин хуб аст, яъне ки бояд мо барои хизмати ватан кардан бояд мубориза барем, ҳаракат кунем, ки ин муаймо болота шавад, то ватан обод шавад. Машаалло. Салом алейкум, бобоҷон, дар ватсап навистем, илтимос, ҷавоб диҳен. Амин. Аллоҳ шоҳид, охи ватсап ман як телефон дорам, ман ду телефон надорам, ки ма шумо нишон ки ватсап ман чӣ қадр бисёр успеть намекунам. Бобоҷон, мо рӯзи 31 декабр ҳиҷома омадаем. Бародаро, биёе ҳиҷома, биёе 31-м ё 5-м ё 1-м, ё биёе, номотон навишта мешавад. Ҳам дафтар, дафтар э киҷо шуд, Аҳмад? Ҳам дафтар ҳозир ман нишонтон метим. Ман чӣ хеле номи мардума навишта истодам. Кошан чанд мес мечаспонам? Қоша, бародаро, арзунанд, яъне қимат намекунанд, гарантӣ доранд. Гаранти нама қош касе риш рехтага, риш, яъне қоши хушрӯ дошта бошӣ, бо пайвандаш кунӣ, вай ҳаром мешавад. Чизе ки дошт додӣ, агар ба сабаби беморӣ рехт, думона, ягон касал қатӣ. Дар Новосибирск нест ягон ҷои мӯи сар часпонӣ? Бояд кушоянд дар аму куҷо номаш кушош кун, куҷо? Бародари азиз, нигаҳ кунем. Ин ҳар нафаре ки омада иста, ё номрош натавон бода боло бизанам. Нигаҳ кунед, ҳар нафаре ки омада иста, ин ҳами, ина нигаҳ кунед, ин ҳами варақи мо сар, бисмиллоҳ, акиҷа сифроша мутаассифона нанавистиянд. Ҳар нафаре омада истодиянд, номрошу ин ҳамиҷа навиштагиянд. Ина, инаҳа, Раҳмонов Алишер, ина номрош навиштаги, ахириш 70 70. Ин ҳами хеле ному фамилия ҳамаш навишта мешавад. Баъд ҳамё ба қайчӣ бирида мешаванд. Хуб, ба қайчӣ бирида мешаванд, дар як тағора, ягон коробка, ягон қитӣ монда мешаванд. Ба тарзи қуръакашӣ аралаш мекунем, албатта. Баъд номша ҳам, бисмиллоҳ, ягон каса мегем, бо эфир мекунем, ҳам номша гирифт. Мисол, мегӯра, мебуроя Асатулло, номрош ҳам хеле зам. Салом алейкум, акаҷон, хуб ҳастӣ, тенҷӣ? Шумо Асатулло ҳастед? Ҳо. Дар ҳиҷомаи бобоҷон 88 ҳиҷома карда будӣ, фалон числа, фалон числа? Ҳо. Акаҷон, муборак шава, шумо хонаи худо фарзӣ мерӣ, ба ҳам хотир шанс доре, биёӣ. Ман барои чӣ мегӯм? Баъзе одам мега, барои не, албатта, вақте ҳозир ман реклама дорам, мардак меояд, 2500 мекунад, айва ҳичи намеравад. 2500 сероно дар любой ҷо ҳиҷома мекунад. Ман ба ҳиҷомакунон бахилӣ намекунам. Баракат шон те, Парвардигор, ҳамаш коллегаанд, разоқ Аллоҳ аст. Хуб, зато ман ӯ мардак меояд 2500, ман 500 рублиша бераҳа карда истодам, то вақте фарзия ҳаҷ як фарзӣ бира, иншаалло. Ҳамин номаш ки ғалтид, иншаалло, чӣ корш мекунам? Хонаи худо шӯй мекунам. Мерава, ҳаҷи фарзӣ мекунад, ки як хело мо мечтать мекунем. Мутаассифона, аз ҳисоби зурму нарасидан, маблағи ҷайму набудан, қарз қавала зиндагӣ рафта наметонем. Аммо дар 2500 ки риск дар конкурсҳо мепартоянд, 100, 200 ҳичи нест. Барои ҳиҷома мегӯш, ҳиҷомат менам, массажат мекунам, чӣ мекунам, хунта мегирем, аввал Парвардигор шифо меёвӣ. Ин суннат аст, ин савоб аст. Э, чум чӣ мегӯян? Акай Абдуллои ҳамкурсат ай район. Ман акай Абдуллои ҳамкурсат Убайдулло Ҷурае. Салом алейкум, ака, хуб ҳастӣ, тенҷӣ? Аллоҳ хайр тия, Худованд хайр тия. Абдулло Шеринара салом бугӯ. Абдуллоро ҷон, Абдуллора саломи сахт бугӯ, бугӯ бобоҷон саломи сахт дад гуфт. Ака, ҳама ҳаёт ҳамин хелай, бародарҷон. Бибин, ки як вақто дар ӯ ғарм будем, як вақто дар иҷаем. Аллоҳ хайртон тия. Бисмилла. Халид чи холодильник шукр созе, бародар. Аллоҳ хайр тутя. Ҳаҷи умра чанд сума? Ҳаҷи умра ҳозир ҳамин 1-уми числа, 1 декабр ба филм парвоз дорем, 1200 доллар ва 1400 доллар, ба хӯрок ва бехӯрок. Ай Москва равон карда мешава, бародаро, ай аэропорти Домодедово. Худам иншоалло роиш мекунам, худам қабул. Ҳиҷома дорӣ, ки съёмка накунӣ? Мо, бародаро, ҳамин масъаларо фикр, шумо натарсе, шумо фикр накунед, ки ҳамин ҷа касе ҳиҷомия бобоҷон съёмкаш мекунад. Мо кор надорем, бародар. Ӯ баъзееш ки съёмка мехӯранд ва худшон иҷозат съёмка кун мега, парто, акаҷон, то бибинем ё бибинанд, беташвиш. Ба ҳамон хотир, бародари азиз, ҳадмет ҳиҷомимет, натарсед. Алҳамдулилла. Бана гуфти, ака, дар Новосибирск, дар Новосибирск ҳозираша надорам, бародаро, барои мӯи сарчаспин. Ман Москва даим, як сола регистрация се основание мардакум кати кардум, ягон ёрдам, яъне кор метавонам туғри карда? Агар ки шумо вид на жительство, РВП доред, дар ҳамаи склад шуморо кор қабул мекунанд. Ба нагуфтӣ, ака Бобоҷон, як ҷой кор накардем, исм сумма надоданд. Акаҷон, як видео кард дар кор. Ҳаким Назаров, охи шумо ба ҳамин рақамҳои 93 93 нависе, иншаалло мо шуморо суҳбат мекунем. Э бача, мо ҳамин Новосибирса гуфтем, дар Новосибирск барои мӯи сарчаспонӣ надоранд. Ака Бобоҷон, ҷавоб диҳем. Успеть накард Закия, успеть накард, майсар нависе, хоҳиш мекунам. Салом алейкум. Ин дору барои фарбишавӣ буда. Бачаҳое ки хароӣ, метавонед доруи фарбишавӣ занг бизанед ба рақамҳо. Ина фарбишавӣ одама бузбалам ина. Бисмилла. Бародаро, ҳозир фарзия мо реклама накардаистем, намедонам фарзӣ чанд сумай. Яъне ки ҳукумати Арабистон нархи фарзия муайян накардааст, нархи фарзия муайян накардааст. Касе реклама мекунанд, корш надорам. Лично ширкати Замзам, бародаро, ҳеҷ гоҳ фарзия реклама намекунад, ба хотире ки ин хеле ответственный калон аст. Э бача, гур пайдо кардае ки як бор. Раҳим Раҳимов, бахши зиёд, аз сар успеть накардам. Акай Бобоҷон, коша чанд? Хоҳиш мекунам, ҳамун рақамҳоро занг занед. Коша муҳисара чандӣ мекунам, намекунам. Ака, миноксидил ай куҷо биё гирем? Ина миноксидил ҳам ҷа, миноксидилим биё, миноксидилам дорем, ҳамаи наму доруҳо ҳастанд, бародаро. Ака, ман нав омадам, ягон кор нест, трудовой кунан, кор мекунем. Баҳриддин, чӣ доред шумо, трудовой доред? Миноксидил ҳастем, нашам я 25 фоизаш, 5 фоизаш ҷо бояд кану рост аст, ҳаст ҳаст. Чанд фоизаш? 15 чи кадом? Кия номрои лангария дорӣ? Занг видео. Ҳоҷи, дар сар банка мемонем? Бале, даст Убайдулло Ҷураев, бале, дар сар мемонем. Сарак меои, кал мекунӣ, дар сара мемонем, бале. Чӣ бирем? Чӣ бирем? Ай, боз занг зан, боз занг зан, вай занг зан, занг зан. Хуб. Хуб, рубл қати чанд сум мешавад ҳаҷи умра? Рубл қати, бародари азиз, агар хато накунам, 130 000 мешавад, 136 000 мешавад. Сироҷиддин Шукуров. Хуб, ай куҷои ғарми, мулло Бобоҷон, ай куҷои ғарми? Ман ай чиям, ҷигари ғарам. Миноксидин бераҳмаш. Бале, миноксидин бераҳм ша, инаҳа лайк бизан. Хуб, бародари азиз. Чи ака, ягон намуд крем барои доғи рӯ дорӣ? Бале, ҳастай, бародар. Акай Бобоҷон, аз рӯи ислом мумкине, ки мӯи сар часпонӣ? Аз рӯи ислом мумкине мӯи сар часпондан дар ҳолат, ҳамин ҳолата гӯш кунед, дар ҳолате ки, мақсад, ман баъди таваллуд шидан ина мӯи сар ҳамин қад дорум, туғрӣ, ба сабаби касалиҳои гуногун, нарасидани витамин мӯи сар ҳамин рост мереза, ҳақ дорам, ки аз худам бигирам, аз тарафи паси сар, да ай худ да худ, туғрӣ, то ҳамин ҷой бидагия. Агар дар ҳолате ки ина иҷо мӯҳ доранд, бихоҳӣ и пешонита мӯҳ бичаспонӣ ё иҷоҳота мӯҳ бичаспонӣ, ин дар ислом ҳаром мешавад, фаҳмидӣ? Ҷое ки, мисол, дандон ғалтида, бояд дандона бичаспонӣ, туғрӣ. Ана дар ҷое ки, мисал мегем, Аллоҳ ҳаст, ҳамин қадод агар тағйирот биёӣ, вай ҳаром мешавад. Хайна, биё, дандунот бирезам, бигӯ: «Худованд, ака, ҳамин қадода, дигар дандун намечаспонам». Ку ҳам такина ё дандунта пломба наку, шкофо шкоф хӯрдан биги ба ҳаму дандуни шкофут. Айман расход нашида, бародар, мӯи сари мон бепула, аммо дар 120 000 мешада ҳамин нархнавош. Раҳмат, саломат бошӣ. Ассалому алайкум, устоди, тинҷи, саломатчо, акаҷон? Алҳамдулилла, Умар, алҳамдулилла. Сартон мӯҳ бироварда? Не, сара мӯҳ часпондем. Ҳама юристе ки реклама кардӣ, як кора ба кала гирифтагӣ. Агар кора буд карда натона, пула ма ай ту талаб мекунам. Ина яке чӣ қадар Раҳим ямҷа навиштагия, ки Раҳим Раҳимов, Аллоҳ ҳидоятат кунад, ки агар кора буд карда натона, ман пула ай ту мегирам. Ту дилат чӣ қадар ғажда, ки кори ту хиёл менам, аниқ буд намешавад. Ина ман тура бугум. Бобоҷон, бародар, паго балечкой бо табиб чӣ? Бобоҷон, барода, паго балечкои бо чӣ татиб балечкой кунанд, ҳамира хотиррасон. Ман ҳам як ҳоз аввал эфир гуфтам, ҳозир мегӯм, ки илтимос, кадмед балечкӣ мере, бой тартиби интизом, эҳтирома фаромӯш накунед. Дар шумо то ҷоном хуб, мо тоҷик ҳастем. Имрӯз як видеои русҳоро дидам, ки подписчикош қариб 1 миллионанд. Кадом урусера мазоқ кардиянд, дар канали Инстаграм партофтиянд. Дар ҳамунҷа навиштагиянд, ки тоҷик бояд парида шавад. И бо ба русӣ, рус ба русӣ, ҳарфҳои тоҷикия ба русӣ перевод дорад. Тоҷик бояд бипара, тоҷик бояд ита куна, тоҷик бояд уруса фалон куна. Ҳамин хел, валлоҳ, навиштагиянд, ҳамин чизҳо навиштагиянд. И перевод мега, ки буҷа бо навиштагия, ки нака ҳами бо биё ай Инстаграмаш скриншот кардиян, ҳамун сурати ҳамае гуфта, ки тоҷик бояд урусаро фалон куна, партенш дар кадом подмаскае кор мекарда, қапитян ҳамая. Ана бигире. Аллоҳ хайртон тия. Оҷон, мада коргар дар кор, 75 000 ойлик, фақат занак. Дар киҷо, Халид, дар чӣ корот? Бобоҷон, салом алейкум. Як бори дига мепурсам, миноксидил фоида мекунад барои риш? Бале, миноксидил барои риш фоида мекунад, бародаро, аммо тарзи истифодабариша дуруст истифода баред. Ахи бобоҷон, лангари ай куҷо? Намега, лангари ай шаҳри Кулоб ай. Ҳоҷи, бой дар куҷо мегузарад? Дар ҳам кадом аренаи, намедонам. Убайдулло, лангари ай шаҳри Кулоб ай, бародаро, намедонам, ай Дангарай ҷой, ҳамун тарафа. Хулоса, напурсам, медонам, кулобиш мегем акмо ҳоли. Чанд рӯз давом мети оператсияи мӯи сар? Як рӯз да, бародар, 5 соат, 5 соат, яъне ки 5 соат давом метиҳад общий тамом. Ӯ баъд чанд ка ғавс мешавад мӯи сар? Мӯи сар ғавс мешавад, бародаро. Мӯи сар оли ҳамун врач қати рӯз будам, гуфт, ки ай 100% нав 10%-ат биромада. Оли полный мӯи сар ғавс мешавад, хушрӯ мешавад, меқапи, читариш мекунӣ. Ака бобоҷон, ай Москва ҳаҷ бирам, Москва метавонам даромада ё не? Не, мекунам. Барои чӣ медурой? 100% медурой, меои. Ту боши, ака, ай Қизроқи, ма ай Қазноқ. Қудратулло Шадизода, саломат бош, ҳамватан. Дар магазин ҳоҷиҷон ҳаст ягон бекунафа? Ҳоҷи, тоҷик бояд бипара. Данғарагӣ нест, ай лангари, ай Восе, ай он ҳамун Восе каку Кулоб. Ҳамин ҳамара мо кулобӣ мегем ку, мо мақсад ки намедонам ай ҷой кулоба, кулоба. Акам шермарди шер. Мемонӣ, иншаалло. Саломат бошӣ, мардумҷон. Бобои лангари камнамо дар куҷо боша? Омадааст, пеши мон омадааст, иншоалло, дар раҳай. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алайкум салом, Умарҷон. Лангари ай Фархор, бародаро. Иниш бо ай Фархорш бировард, намедонам, ба худо, ай Фархора, ай Босе, ай ҳами тоҷик, ай охи тоҷик чӣ дар кор, ай гиҷо ҳами тоҷик эме. Шамсиддин Амонов, успеть накардастам. Бовар кун, ҳоҷӣ, дилгири ҳамин больница ховар шудам. Бачаҳо, хоҳиш мекунам, дар ҳаққи Ҷонибек, яъне бародармон Хайри Муҳоҷир, дуогӯ бошед. Парвардигор шифои комилаш бития. Дар больница авҳолаш вазмина, дар ҳақиқатан касал аст. Ҳозир мо қати бачаҳо як суҳбат кунем. Манам набудам чанд рӯз. Аллоҳ мушкилиш осон кун. Фақат ина иш бо ай Фархорш буро. Ҳиҷома куҷо дай? Ҳиҷома метрои Люблино, Краснодарский 66, корпус 2. Дар ин рақамҳо занг занед, иншоалло, адреса мега. Ҳоли барои саратон пул натиен, ами ина дига кунед, ами бини, баъди 4 моҳ чӣ мешава. Удалить наки смсҳои мардума. Ки удалить дорад? Ака Бобоҷон, як бор эфир Далер официал тамом шомушо кун. Конкурс мегузара, чӣ конкурс мегузарона, мардума фанд мекунад. Накне бозӣ, охи чӣ нависага? Фирӯз Қосимов, чӣ дар кор бозӣ мекунӣ? Ҳаромай, бозӣ накун. Ҷои ҳиҷоматон куҷо? Далер, ҷои ҳиҷома, бародар, метро Люблино, ина скриншот ку, Краснодарский 66, корпус 2. Ина мега лангари ай Тоҷикобода. Лангарира бераҳм аст. Ҳоҷи, Хайри Муҳоҷир ёрдам намекунӣ? Иншоалло, ёрдамаш мекунем. Пага суҳбат кунем. Ҳамин Хайри Муҳоҷир аҳволаш хеле бад аст, вазмин касале, дар ҳақиқатан касали вазмина. Иншоалло, кӯмакш мекунем. Ина лангари аз шаҳри Туза, лангари аз тамоми Тоҷикистон ай. Лангари дар ҳамин Россия тамоми шахса ёрдам дорад, ба ҳамн хотир тоҷик аст. Тоҷик, тоҷик, дурусттараш ки мусалмон аст, аммо миллаташ тоҷик аст. Бас, ҳамқа. Бобоҷони прическа, вот, вот, нормально, вот саго, нормально, все нормально, братан, шеринар бошӣ. Ина иша ай куйбеш бура, мӯи сар ғавс мебура. Бале, лангари бира, чунки тоҷик бояд бира. Бобоҷон ай Данғара, бобоҷон 88 ай Данғара. Тоҷикем, тоҷик. Як бемешай. Хуб, кадоми фаёд боша мехонӣ? Не успеть накард. Хай, ина ҳамҷа нависаги, мисол мегӯям, ҳақорат, душном нависаги. Ҳам душноми ҳамаи ман бихонам. Ақли шумо дар ҷой, Аллоҳ ҳидоятшон кунад. Ҳоҷӣ, чанд зан дорӣ? Мардак бояд як зан дошта бошад. Зафар Шарифзода, красавчик, саломат бошӣ. Ин ҳам ялав хонда истодам. Шеринар бобоҷон. Ҳоҷӣ, чанд зан дорӣ? Гуфтааст, ҳамин мардак бояд як зан дошта бошад. Аҳмед не, ама Рамазон Холиқов ай гиҷоҳай, намедонам, ай тарафи Норакай, ҳамҷоҳай. Ака, номерота бугӯ. Ина номро, бародаро, ина скриншотш кунӣ, ина 937 733 93 93. Бобоҷон панҷ, бобоҷон чӣ? Бобоҷони 5000-а, 5000-а чӣ? Бо туҳмат сар шид. Лангари аз Раштонзамин, бале. Ҳози брат кор мекуна ҳиҷома? Бале, ҳози не, ака, бародарҷон, уже шав шид, соат 12-и шава, чӣ хеле кор. Ака, дар Москва ҳаст ҷои мӯи сар? Бале, мӯи сарчаспонӣ ҳаст. Ҳамин канали ман бидрои, полный ҳамаш мӯи сарай. Бибини, як ҷо операция кардам. Номрошу 985, 904 604 85 70. Гарантӣ дора, бале, бале. Ҳоҷӣ, ҳамун канали чӣ? Канали ҳамнаво да дил мардума тоҷика фиреб карда, сумшона фиреб карда гирифта. Нафаҳмидем, бародар. Мӯи сар ғавс мешавад, бародар. Ҳиҷома метро Люблино нависта истода. Мара корда намегирӣ, ҳоҷӣ? Агар Зафар хоҳӣ, биё, иншоалло, мӯи корд мегӯям. Мӯи сар ғавс мекунам? Бале, бале. Бобоҷон, мӯи сар ғавс мекунам? Бале, гуфта истодам. Сара пойлиш карику, ака? Не, наоборот, бурмад сар, прическа. Зинда бошӣ, саломат бошӣ. Ака Бобоҷон, мӯи бачаҳо, кия кас бина, илтимос, ҳамон парикмахер кор мекунад, бара мӯи сарма пас кунам. Ҳозир кор кастай? Аҳмати куя бор би, ҷонширин, аммо бачаакеш ҳамун лав кор мекунад ку. Медрои рӯпарӯям дарай ку. Ҳо, я ҳаёт амай пас мекунам, амай. Бачаҳо, мерам, мӯи сарма пас менам, худма красавчик мекунам. Бале, мӯи сарро, бобоҷон, мӯи сар дига ай ҳамиқа дуруст мешавад. Оли 2 моҳи дига сабр кунем, мӯи сари ман боз дуроз мешавад, мебине, бародаро. Бале, дар Москва мӯи сарчаспонӣ ҳасте, бародаро. Кадмет ки агар намедуне, биёи ҳамин корхонаи ман, биёя ҳиҷомаи ман бигирем, барам ту. Айба намедуни, аз зан мегирӣ. А бача, ду зан, се зана чӣ кор менӣ? Ҳамин якта баса, якта. Мега, бобоҷони, рекламаи панҷ, рекламаи ман 50 000, 60 000, 100 000 ай, бародаро. Мефаҳмӣ? Ман 50 000, 60 000, 70 000 мегирам ай рекламаҳо. Ин мошиноро барои чӣ мегӯм? Бечора ака худш ҳамон мошин 100 000, 200 000 мепӯша, ман ҳамая 5000, яъне ки барои реклама. Албатта, ман реклама мебинам, видео мекунам, барои канал обод кардан ман меҳнат кардагим, ман барои бояд бигирам. Худ итак красавчик, саломат бошӣ, бошӣ. Ассалому алайкум, ака, ман миёни каҷала шидааст, чӣ хел рост мекунӣ? Костоправ мекунам, бародаро, ба дили пур биё, иншалло. Мӯи сар ғавс мекунанд, ака? Бале, ғавс мекунанд. Ай хайри муҳоҷир чо карда? Хайри муҳоҷир вазъият чӣ хела? Беза. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Хуб, ак, бобоҷон, мӯи сар биромад, бой кати кали маъруф мезанем. Дига ба кало ҷанг намекунам, ба кало ҷанг. Омад, кор кардест, чанд кас дига буд? Хуб, бира, бепул ҳиҷома мекунанд, ҳамшаҳрӣ. Биё, Расул, биё ку, бародар. Алайкум салом, биё, акаҷон. Биё, бахшид. Не, хайр аст. Биё, хуб, ака, тинҷи, нази, тинҷи, кора. Инҷа шидем, дар инҷа қати бачаҳо чақчақ. Алҳамдулиллаҳ, хуб ҳастед? Беҳтарин. Куҷо мерем? Бахайр аст? Худованд. О, будро, акаҷон. Намҷа қати бачаҳо дар эфир чақчақ дорем, майда майда. Хайр аст, хайр аст. Дорам гузарохи, я чой гарм дам кунам. О, я чой дам кунам, хуб, бача. Э, мардум инҷа тра нишон мебинам, хидмат тоқан нишон додастам, беташвиш. Бобоҷон, як ҳаҷму роӣ накардӣ. Бобозода, биё ку. Ҳоҷи, пешинияра углош начаспонди, уҷада нами. Яъне ки, бародаро, нигаҳ кунед, мӯи сара ба морщинка мечаспонанд. Не, морщинкаҳо оли мӯ фуроя, иҷа мефуроя, правильно, рис мекуна иҷора. Поёни баъд шава, бетаъ мешава. Барои сари мо калона. Масалан, ака, ман миён астахун качала шидааст, чӣ хел рост кунам? Тути Нурова, хоҳарҷон, вай раве, шумо аввал томография кунед ку, шуморо чӣ мегӯянд? Ака, мегум, бирам ма, ака, мегум, бирам ма, бирам Мака. Чӣ гуфт? Удалить чӣ кардан? Бирам, ака, меган, ай усун. Не, не, ягон каса нагардондиянд, ҳама омадааст Маккаву Мадина, мерам, бо меоянд. Кай ҳаҷ мерай, ҳамунҷа я бинемат, иншоалло. Михаил, ҳамунҷа суҳбат мекунем. Омадем ҳамунҷа, ман кай ки ҳаҷ рафтам, видео кардам. Бобоҷон, прическа чӣ ном дори, дора, родной? Прическа чӣ ном дора? Нақафом ки мерезам. Гуфти шӯхии мардак ки як зана безанай, дузана савр. Э, не, ҳам якзанагиш хуб ай, гумш ки дузанагӣ, сезанагиш ҳам хиранги мо дар ҳамин корхона мешинӣ, баъд боз сур медама. Меган соли духтуру меган склероз. Не, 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 дурӯғ аст. Склероза ҳичи тари гап хабар нестай, ҳичи хеле гап хабар, дурӯғ аст. Бари ҳоҷира, ҳоҷи, 50 ва 60 ҳазора. Аллоҳ ҳидоятат куна. Охи, биё иҷа якбор, ба мефаҳмӣ, пешам биё. Бале, мо пага, Далер, ба ҳазур биё, иншоалло, дар хизмати ҳамаҷаем. Номраам сарпаст куна, намедонӣ? Аҳмаде, Муҳаммаде. Бачаҳои азиз. Чи кия издеваться дорам? Ба ҳеч ка кор надорам. Акай Бобоҷон, шеринаи, зинда бош, саломат бош. Ҳоҷи, ҳамин канал мардуми тоҷик фиреб дорад, Аллоҳ ҳидоят кунад. Кия он канал? Сити 07 ҳозир бурам. Далер Ашуров, дар ҷое шумо ҳозир ҳиҷома биё, қабулш мекунӣ ҳозир ё ҷое мераи? Аҳмад, ҳозир ҳиҷома биён, қабул мекунӣ? Ҳиҷо намераи? Аниқ ҳо, Далер, биё. Ҳоҷи, дузан бигир. Не, не, дафш, дузан чи дар кор? Як зан бас, одам бояд як зан дошта бошад. Калима мекушонадам, акаш ҳами ҷай сура медам нози. Ма муҳ часпонӣ, саломат бошӣ. Бобоҷон мега ки мега мӯи сарат чӣ ном дора? Гуфтам, нақафум ки мерезам. Ай 70 то 140 ҳазор. Мега ки мӯи сар прическа чӣ ном дора? Нақафум ки мерезам. Ҳам тара мӯи сар нақафум ки мерезам. Ҳоҷи, натарс, дутаги. Не, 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 ҳам як табаса. Пеш пеш ҳами коро набуд, и чӣ нағмаҳай? Кадом нағма, нафаҳмидесудам. Ҳоҷи, не, ман язам басай. Аки итамени ки ҳозир ита кини меган, барои чиковия ита кини меган, fuck you, ба он хотир дута нишон яс шавад. Бобоҷон, чӣ зиндагие, на самолёт дорем, на вертолёт. Мега бобоҷон, чӣ зиндагие, на самолёт дорем, на вертолёт. Мардум оли хар надорам, боз самолёти вертолёт дӯст реза. Э, дандонам часпон, баъд дигар зур мешавад, иншаалло. Оли зур не, яки да эфир гуфта намешавад. Бобоҷон, ай бобоҷон, ай кели метарси? Не, наметарсам, мардак бояд ҳурмат кунам. Бош, ака бобоҷон, чанд чанд мурда роӣ кардӣ, ягон одам раҳмат нагуфт, Худо баракат диҳад. Шумо туғрӣ, мо нотуғрӣ. Мо ҳарчи мекунем, ба хотири Худо мекунем. Як моментае ки аки шӯхӣ мене, баъзе маҳал ҳамин мардаи тоҷик аслан дар ҷои инсон мурд, и замин замини Худо, бояд гур карда шава. Аммо ҳатто ҳамин марди мо все равно ватан дур аст, на ҳар кас шароити мепара метавона бия. Мурдаҳоро ба чӣ ҳаракат мекунем, рӯе кунем, ки мурдая тоҷик насӯза. Месӯзонанда мардаи тоҷика, мақсад падар модараш дар оҷа, хуши гӯшт даиҷа, бачам дар фалон Москва, фалон ҷои Америка ё як ҷо гур кардагиян. Баъд ёд мекунанд, чӣ хел аст, вақте дар пеши чишмаш дар қабристони чон гур мекунанд мурдара, ҳамун хотири падару модарам ҷамъ аст, акау додад, меранд сари ҳамун гурш, я фотиҳа мекунанд, я дуо мекунанд, меоянд. Бисёр гап ба ҳам хотир роҳӣ мекунем мурдаҳоро. Тамом, раҳмат, ҳар чӣ кардем, ба хотири Худо. Ту тоҷикиро хонда наметавонӣ? Хондаестам. Ту тоҷики як бор манис. Казан кай меоӣ? Иншоалло, мерам, Руслан. Хуб, ассалому алайкум, як савол дорам, ҷавоб тен. Ҳами сиганкати издивоҷ кунӣ, иҷозат ҳаст? Ҷавоб тен, пешакӣ раҳмат. Хуб, ин нависта ба Раҷабов, нависта ба сиган қати издивоҷ кунӣ. Аслан ман мулло нестам, то ҷое ки шунидам, мусалмон қати, баъди мусалмон, аҳли китоб қати издивоҷ кунӣ, яъне никоҳ кунӣ, дуруст. Аммо сиганҳо хиёл менам, намедонам, аҳли китоб ҳастанд. Бо ягон уламоро пурсед, қозиёта пурсед, ин проспект Мир, агар Москва бошед. Бобоҷон, ҳамон бародари теҷи доказать кард, бара теҷи доказать кард, ма айтани ту ма изо каштам. Ҳеҷ кас ҳабу бародар теҷи доказать накарда, рӯҳшона сиёҳ мекунанд. Кандотазан баҷон, Худо туро нигаҳбон бошад. Самири, ту басавод бошӣ, дар Россия чӣ мекунӣ? Бобоҷон, шумо айком минтақа? Ай ноҳияи Раштем, Ғарм. Эфир ҷон, ай Тоҷикистон 2500 рубл ҳиҷома. Ҳаҷ рӯй мекунем, фарзи, иншоалло. Мо панҷ шаш каса умра рӯй кардагем, ба Худо. Не, охир ту хиёл ки ухтари гуфтаси, баъд рӯй мекунӣ, мегӯй, яъне сомнение раби дар пеш мебовар ман иҷа иҷо мекунам. Не, пули коля нест, пули масҷид нест, пули ҳичка нест. Вале оли навиштест, не, пули мардум аст. Ака, ку пурсим, пурсим, бобоҷон, хизмат кунем. Саломат бошӣ, бародар Михаил. Салому алейкум, сузи, хуби, ака? Мӯи сарат биромад, як бинем. Бале, буромад, бародар, мӯи сар буромад. Ака бобоҷон, ба пеш, саломат бошӣ, бародари азиз. Худо хайр кунад. Бачаҳо бисёр омадан пешмо, хуб намешавад. Ҳар касе ки меояд, иншоаллоҳ, ҳиҷомаи бобоҷон 88, ина рақамо: 937 733 93 93. Ба дили пур биё, иншоаллоҳ, дар хизматем. Саломат бошӣ. Аллоҳ ҳидоят кунад ҳамаи моро, аз ман саркарги то шуморо. Ҳар куҷо бошед, фикри падар, модар ва чӣ мекунед, ватани азиза кунед. Худо нигаҳдор, иншоаллоҳ, дар хизмати шумоем. Баъди эфир ман рақамҳои ҳиҷомаро дар таи комментария менависам, ба ҳамаи биёед, иншоаллоҳ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.